дар Тоҷикистон бори аввал роҳбалади мобилӣ бо истифода аз QR код ё худ рамзи зудкушо роҳандозӣ шуд. Ин иқдоми ширкати мобилии Билайн, Кумитаи ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ ва Маркази рушди туризм мебошад. ин иқдом пеш аз ҳама барои бештар кардани маълумотнокии сокинон дар бораи мавзеъҳои фарҳангиву таърихӣ равона шудааст. тарҳи мазкур бо истифода аз QR код, ки ҷои зиёдеро ҳам намегирад, ба роҳ монда шудааст. барои гирифтани маълумот дар бораи ин мавзеъҳо танҳо смартфон бо интернети пайваст лозим аст. вақте нармафзори QR кодро равшан мекунем, телефон ба таври худкор ба маркази маълумотҳо пайваст мешавад. На том или ином объекте, и вы автоматически будете перенаправлены на портал нашего проекта. дар 5 мавзеи шаҳри Душанбе, осорхонаи Гурмин Завқибеков, боғи ботаникӣ, Академияи илмҳо, хонамузеи Мирзо Турсунзода, маркази савдои пойтахт 90 ва чойхонаи роҳат чунин рамзҳо насб шудаанд. масъулони ин лоиҳа мегӯянд, дар оянда ин кор дар тамоми ноҳияҳо роҳандозӣ хоҳад шуд. ҳангоми кушодани рамзи зудкушо, маълумот бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ пешниҳод мегарданд. ба андешаи мутасаддиён, ин тарҳ метавонад барои бештар шудани маълумотнокии сокинон доири иншооту мавзеъҳои таърихиву фароғатӣ мусоидат кунад. дар осорхона вақте ки меҳмон меояд, албатта роҳбалад лозим аст ва касе ки ба осорхона ояд метавонад ки аз телефони мобилии худ дар бораи осорхона маълумот пайдо кунад. QR код рамзест ки бо истифода аз телефонҳои ҳушманд ҳар нафар метавонад бидуни кӯмаки каси дигар дар бораи ин ё он мавзеъ маълумот гирад. ба таври мисол, телефони ҳушманди худро бо интернет пайваст карда, аз тариқи Viber вориди QR код мешавем ва телефонро ҷониби роҳбалади мобилӣ мекунем. мебинем ки дар телефони мо маълумот дар бораи чойхонаи роҳат, аз тариқ то теъдоди ғунҷоиши меҳмонон дар як вақт ва хӯрокҳое ки дар он ҷо тайёр карда мешавад маълумот пешниҳод мегардад.